اخبار تاجیکستان و جهان از استودیوی مرکزی رادیو آزادی تقدیم شما می شود. شعله گلخواجه هستم. سلام. قبل از ارائه تفصیلات به سرخط موضوع امروز 26 آگوست توجه کنید. صحنه‌سازی توبکای ساکنان نوحیه زفرابود امیدوارند که بعد بازگشت پرزیدنت از ولایت سوخت مجسمه نشانی دولتی کامل کرده می شود. اقدام‌های ناکافی مبارزه با سوختارها سران 7 کشور صنعتی عالم وعده دادند که در مبارزه با سوختارها در جنگل‌های آمازون سهمگیر خواهند بود. و به بندوباری در بازاری رکلامه مسئولین رسانه‌های مستقل در کجا صرف شدن درآمد از رکلامه را توضیح می‌دهند. тамошобинон هم باید دانسته باشند که مثلا پول همون رکلامه که ما کار میکنیم برای استحصال باز برنامه‌های نو را نمیشه. ما همش نمیخوریم. روز یکشنبه سفر کاری پرزیدنت تاجیکستان به شهر و نواحی ولایت سوخت به پایان رسید. طول سفر 5 روزه امالی رحمان از جمله در خوجند، گلستان و کوهستان مسجد و زفرابود بود. چون در جریان سفر کاری چند انشاءات و مؤسسه به استفاده داده شد. امالی رحمان در نوحیه زفرابود در افتتاح پارک صدرالدین عینی و نشان رمز دولتی شخصا حضور داشت. بعد بازگشت رهبری دولت یک کاربر آزادی ویدیو از این پارک دیدن نمود. در نواری که بیننده برای ما فرستاد صحنه‌سازی ساختمانچیان در کنار مجسمه نشان دولتی به چشم می‌خورد. یعنی سنگ‌های مرمر به مجسمه چسبانده نشدند. مؤلف نوار اظهار امید کرده است که اکنون مسئولان آرامانه تمام کمبودی‌های این مجسمه و دیگر انشооتی ҷашнӣ را از بین خواهند برد. президент амрико Дональд Трамп мегӯяд ҳоло барои мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Эрон вақт фаро нарасидааст ва таъкид кард ки Вашингтон орзуи тағйири режим дар Теҳронро надорад. рӯзи якшанбе Муҳаммад Ҷавод Зариф бо даъвати президенти Фаронса дар ҳамоиши 7 кишвари пешрафтаи саноатии ҷаҳон ҳузур пайдо кард. ӯ бо кишварҳои аврупоӣ роҳи наҷоти созиши ҳастаи Теҳронро бо 6 абарқудрати ҷаҳон баррасӣ намуд. имрӯз рӯзи дуввуми мулоқоти серӯзаи раҳбарони Амрико, Ҷопон, Олмон, Фаронса, Италия, Британия ва Канада дар Беатризи Фаронса аст. эҳтимол имрӯз дар мавриди кумакҳои ҳафтгонаи бузург барои хомӯш намудани сӯхтор дар Амазон гирифта шавад. Искандари Хоҷамирзода мавзӯъро идома медиҳад. нигаронӣ аз маҳви ҷангалҳои Амазон рӯзи якшанбе дар соҳили муқобили уқёнуси Атлантик дар мулоқоти сарони 7 кишвари саноатии олам садо дод. ба қабли мизбони нишаст президенти Фаронса Эммануэл Макрон раҳбарони давлатҳои гурӯҳи ҳафтгонаи бузург ё худ G7 ба мувофиқати кумак дар мубориза бо сӯхторҳои Амазон наздик мебошанд. рӯзи якшанбе дар шаҳри Беатриси Фаронса аснои суҳбат бо хабарнигорон Макрон гуфт ки раҳбарон имкони кумаки техникӣ ву молӣ барои рафъи хасоротро баррасӣ мекунанд. ӯ тафсилоти бештар надод. сӯхторҳо шумори зиёди ҳайвоноту набототи ҳавзаи руди Амазонро маҳв намуданд. ҳавопаймоҳо бо об зидди сӯхтор мубориза мебаранду дар пайи эътирозҳои байналмилалӣ мақомоти Бразилия барои ҷилавгирӣ аз тавсияи оташ 44 000 афсару сарбозро ба вилояти шимолии Амазон ирсол намуданд. чанде аз раҳбарони олам ҳукумати зери раҳбарии президенти Бразилия Ҷаир Болсонароро бо иқдомҳои нокофии мубориза бо сӯхторҳо муттаҳам кардаанд. тибқи омори расмӣ то рӯзи шанбе дар Бразилия беш аз 80 000 сӯхтор ба қайд гирифта шуд. дар Боливияи ҳамсоя бо Бразилия оташ дар масоҳати 3800 миля ё худ майли мукааб ҷой доштааст. ҳазорҳо нафар ба ҷойҳои амн интиқол дода шуданд ва масоҳати оташ ҳанӯз ҳам тавсия меёбад. рӯзи якшанбе президенти Боливия Эво Моралес гуфт ки ба қабули кумакҳои байналмилалӣ омода аст. ромёрем ба мавзӯи дигар. моҳи гузашта мақомоти интизомии Тоҷикистон аз соҳили дарёи Душанбе ҷасади 2 ҷавонро пайдо карданд. вазорати корҳои дохилӣ гуфта буд ки гумонбар дар қатли ин 2 нафар як ноболиғи 15 сола аст. ҳамчун далел навори худ иқрории ин навра аз тариқи барномаи телевизионӣ намоиш дода шуд. аммо ҳоло гумонбар иддао дорад ки гуноҳро зери таҳдиди шиканҷа ба гардан гирифтааст. чунучаро ин мавзӯъро Шаҳлои Абдулло ҷустуҷӯ кард. наздикони алиҷони ализода навраси 15 сола ки дар куштори бераҳмонаи ду ҷавонӣ аз худаш бузург муттаҳам мешавад
ба худ иқрори ӯ шубҳа доранд. умуман тавар зада наметавона. умуман чӣ хел вай бачи 26 сола мисол ки вай бачи бо боксёр будай. ба гуфтаи ин падар, фарзандаш дар нахустин мулоқот ба онҳо гуфтааст зери шиканҷаву таҳдид гуноҳро ба гардан гирифтааст. писарам ба ман нақл кард ки вақте ки маро ба адил дуровардан задан ки ту ҳамин корро ба кала мегирӣ, агар ки ба кала намегирӣ мо мисол ҳамин гуҷае ки мисол сезон баранта уҷадам азоб метиҳинта бояд ту ҳамин корро ба кала гирӣ. баъд дигар гӯдаки ноболиғ маҷбур ба кала мегирад. ботур тағоев аз қавли фарзандаш мегӯяд дар ин куштор 4 нафари дигар даст доранд ва мақомот бояд қотилони асосиро пайдо кунанд. ё ҳамун клиентҳошон будин ҳамун ҷо меомаден, ҳамун кадом вақте ки ҳамин мисол бачи ман обозӣ мерафта бачаро медидед ҳамун ҷо. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон моҳи июли соли равон бо пахши як гузориши телевизионӣ аз куштори бераҳмонаи 2 ҷавоне хабар дод ки дар он гумонбари асосӣ Алиҷон Ализода гуфта мешуд. дар он Алиҷон макони кушторро нишон дода даст доштанашро дар ин ҷиноят тасдиқ намуд. наздикони 2 ҷавони кушташуда ҳам бовар надоранд ки дар ин ҳодиса танҳо як навраси 15 сола даст дорад. гуфтам ки ту дурӯғ мегӣ. дар ҷа гуфтагӣ я дар ариза навистагӣ ки ман 3 табар задам. ҳатто вай писар намедонад ки худаш чанд табар задагӣ, барое ки ин кора кардагӣ неста. ҳо ҳаст хушай вақте мумкин обозӣ кардагия ки ҳамин ҳолатҳо шидагия, ҳамин ҳодиса шидагия, ин писарака қапидагӣ гуфтагиан ки ба кала бигӣ, мо мақсад пули калон ваъдаш кардагиан, ягон чи 5 сол мешини мебурой. гӯши бачаи мара я Алиҷон тоқа наметавонад бурида, гӯши бачаам буридагӣ ҳастай, корча қатӣ иҷа задагӣ ҳастай. Алиҷон мега 3 табар задагим, бачаи ман захм шуда 4 та табар задагия. дар ҳамин ҳол мақомоти умури дохилӣ ва додситонии ноҳияи Варзоб Алиҷони Ализодаро гумонбари асосии ин куштор дониста ҳар гуна шиканҷа ва таҳдидро нисбати ӯ рад мекунанд. феълан ин парванда дар тафтиши муфаттишони додситонии ноҳияи Варзоб қарор дорад. мақомот барои халал расондан ба ҷараёни тафтишот шарҳи бештар надоданд. шумо барномаи хабари радиои Озодиро тамошо доред. дарёфти роҳҳалли чанд мушкили умдае ки домангири бозори реклама дар кишвар аст дар як ҳамоише бо ҳузури масъулини расонаҳои давлативу мустақил ва ниҳодҳои рекламадиҳанда дар душанбе матраҳ кардид. ширкатдорони нишаст мегӯянд миллионҳо долларе ки солона аз ҳисоби рекламадиҳандаҳо ба фазо мерезад кам нест ва бояд он муассиру чорасоз бошад. Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов дар ин нишаст буданд. созмонҳои байналмилалӣ ва расонаҳои давлативу мустақил хостори танзими бозори реклама дар Тоҷикистон шуданд. онҳо мегӯянд бебандуборӣ ва рақобати носолим метавонад истифода аз ин бозорро дар кишвар фалаҷ кунад. вақте ки ба хотири фурӯхтани дақиқаи зиёд ҳамон байни расонаҳо як рақобати носолим пайдо мешавад, онҳо бо дасти худашон ҳамон шохае ки болои он шиштаанд оно мебуранд. ширкатдорон мегӯянд бо вуҷуди он ки солона дар бозори рекламаи Тоҷикистон ҳудудан 10 миллион доллар гардиш мекунад, аммо ин маблағ ниёз ба танзим дорад. мо мехоҳем ки фарҳанги истифодаи пул ба хотири аудитория ривоҷ карда шавад ва дар ин мизи мудовваре ки дорем мақсадаш он аст ки як платформаи умумӣ созем ки он ширкате ки таҳлил мекунаду аудиторияро муайян мекунад он пайдо шавад. бигзор дар шакли як ширкати тиҷоратӣ бошад, бигзор дар шакли як ассотсиатсия бошад ё чизе дар кадом шакле ки набошад, як бозингаре пайдо шавад ки ҳамаи ин бозингарҳои дигар ба он эътимод дошта бошад. гуфта мешавад дар ҳоли ҳозир қисми зиёди бозори реклама дар инҳисори радио ва телевизионҳои давлатӣ қарор дорад. саҳми боқимонда ба расонаҳое мисли Азия плюс, радиои Ватан ва Имрӯз ва бархе аз телевизионҳои мустақил рабт мегирад. вақте ки дар шабака 10 дақиқа ёки 5 дақиқа ёки 15 дақиқа реклама давом мекунад, ин
ба ҳеҷ ваҷ нишондиҳандаи гуфти рӯзҳо ки популяр нест ё ки маҳбубияти ин канал нест. мардум дар бисёр маврид аз зиёд будани дақиқаҳои реклама дар эфири шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ шикоят мекунанд ва ҳатто дар ин маврид латифаҳо ҳам мегӯянд. Аммо масъулини расонаҳои мустақил ба ин назаранд ки манбаи асосии даромадашон аз таблиғ аст. тамошобинон рекламаи дӯст намедоранд, аммо тамошобинонам бояд дониста бошанд ки масалан пули ҳамун реклама ки мо кор мекунем барои истеҳсоли боз барномаҳои наврамона мешавад. Мо ҳамаша намехӯрем. азбаски шабакаҳои телевизионии давлатӣ аз лиҳози пахши мавҷ ва шумори бинанда бартарӣ доранд, рекламадиҳандаҳо ҳам мехоҳанд огаҳии худро аз ин шабакаҳо бештар пахш кунанд. Вале мутахассисон мегӯянд, на ҳамеша мардум ин шабакаҳоро тамошо мекунанд. дар ин қисмати барнома дар бораи як зани ба истилоҳ қаҳрамоне хоҳем гуфт ки 4 фарзанди нобиноро ҳамроҳ бо 2 келинаш ки низ аз қувваи босира маҳруманд парасторӣ мекунад. Ин зани солхӯрда дар суҳбат бо ҳамкорони мо қисса намуд ки ҳадалимкон кӯшиш дорад рӯзгори наздикони дастнигарашро пеш барад. ӯ бо хушҳолӣ мегӯяд ҳоло набераҳояш калон мешаванд ва умедвор аст ки кӯмаки онҳо низ дар оянда хоҳад расид. Абаҷон хто нигаҳ мекунед будакан? Хто нигаҳ кунед? Созакон мо барои муоина пеши доктор миёрем. Миёрем як бора доктор муоина мекунад, мебинад саломатиша ҳамаша. азбаски модари ин тифл зулфия мирзоева нобино аст, бибиаш бояд ӯро барои муоинаи такрорӣ биёрад. ҳоло ба деҳаи хоҷаи шом ба восеъ бармегарданд ба ин хона. Что ман дорум шигронаш ами мекад айми бугумо мухтум айми дастгирӣ кад ба айми чи ами гирифтам. дар ин хона ба ғайр аз зулфия 5 нафари дигар нобино ҳастанд. дар ҳаққи ҳамаи онҳо модарашон мошариф азимова ғамхорӣ мекунад. хизматгоршон ма ошон миёрам, алошон миёрам, хамисшон мекунам, овқотшон мекунам, сар мехезам, тақсимотшон мекунам, ай пай кор мешам. 4 фарзандаш модарзод нобино ба дунё омаданд, 2 келинаш ҳам нобиноянд. ҳам келин мегам фарзандаи ман хола сиян савзинан зад намегам ки хушрӯан мегам ман худам чанд қабадрои фарзандаи маро хушрӯ мегам худат хушрӯи худат беҳтарин одамим афсӯс ки нобиноӣ. падари тифлон ҷумахон шукуров санаи таваллуди фарзандонашро хуб дар ёд дорад ва мегӯяд духтарам 2014 ина бачаам 2017 ин сеюмш 2019 17 август ана бачаам 31 январ даштага баъд 1 феврал гузарондагаан. кӯдакон ки биноанд ба гуфтаи бибӣ ба волидон аз ҳоло кӯмак мерасонанд. ин ами калшакош на пеш мемонав ин ами обган ошон метава инам хеле на дар сар тавақ мешинан нигаҳ мекунад духтараш ина бачаи майдак нигаҳ мекунад дасти аташа мегирад дасти очаша мегирад дар сар тавақ мемонад уш дасти очаша мегирад дар сар тавақ мемонад ки о хурдан шумо бихӯрем. ҳоло мушкили аслияшон кам будани кӯмакҳои иҷтимоӣ аст ки давлат ба онҳо медиҳад. зиндагӣ хуб аст имрӯз? шигронаш имрӯз хуб ай. имрӯзаш то ҳозир ҳоли хуб ай. не ки ман ами як мушкили айми чӣ дорам. чӣ дорем? чӣ мушкилӣ дорем? мушкили ман ҳамин ки ман ина худам 180 сум пенсия мегирам. 180 суми дига мардак мегирам. ина ман 180 шума 1000 бош шигронаи худованд. ман ба 3 гулак ман пенсияи худам 1 гулак ман буд намекунам. оли айфинаи 2 гулакам. ва достони ноҳияи ҳамадонӣ таҳқиқи парвандаи як модари 24 соларо идома медиҳад ки ба қатли фарзанди 6 моҳааш муттаҳам мешавад. ҷасади тифли навзодро як ҳафта баъд пайдо карданд. бозор алиодиназода раиси ноҳияи ҳамадонӣ аввали ҳамин моҳ ба радиозодӣ гуфт зани ҷавон баъд аз он фарзандашро ба наҳр андохтааст ки модарарӯз ӯро ба дуздидани пул аз хона муттаҳам кардааст. бинандагони азиз, ин гузориши охири барнома имрӯз буд. бо сипос ки то охири барнома моро тамошо кардед. гузоришию наворҳои аз ин бештаро дар озодӣ видео канали мо дар ютуб метавонед тамошо кунед. хабарҳои рӯз дар вебсайти радиои озодӣ гузошта мешавад. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъоланд. фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ тақдиматон мегардад. то мулоқоти фардо, худо нигаҳдори ҳар яки шумо азим бошад.